ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. дӯстони азиз, бародарон ва хоҳарони гиромӣ, шабакаи голос мигранта мебошад. ба шабакаи мо хуш омадед. агар обуна шудагӣ набошед, марҳамат обуна шавед. дӯстони азиз, мо имрӯз чанд масъалаҳое ки дар бораи муҳоҷирон аст, дар ҳамин масъала каме суҳбат мекунем, яъне шуморо каме аз баъзе маълумотҳо огоҳ месозем. ва пеш аз ин биёед дар бораи ин бародарамон каме суҳбат мекунем ки номаш Муҳиддин аст ва бародарони тоҷикро аз Москва ба Қазоқистон бурда ба сарҳад мебиёрад. аз рӯзе ки мо бо инҳо кор карда истодаем, дар шабакаи мо дар комментариҳо зиёд таърифҳо ҳастанд, бисёриҳо ташаккур мегӯянд ва миннатдор ҳастанд ки моро дуруст бурда гардонда оварданд. ман ҳам шуморо бо як боварии калон тавсия медиҳам. ба ҳамин бародар занг занед, бо таксиҳояшон шуморо ба Қазоқистон соҳ саломат худо хоҳад бурда мебиёранд. хоб дӯстони азиз, мегузарем ба масъалаи асосӣ. ман имрӯз мехостам бо шумо каме суҳбат кунам дар масъалаи оне ки дар бисёри шаҳру ноҳияҳо, дар бисёри вилоятҳо рейдҳо рафта истодаанд, яъне рейдҳо бар зидди муҳоҷирони нелегал. вақте ки онҳо ба корхонаҳо, заводҳои калон ва он ҷойҳое ки гармхонаҳо мегӯем, ба он ҷойҳо, ба бозорҳо, складҳои калон дар омада муҳоҷиронро фарқ надорад оё шумо документ яъне ҳуҷҷат доред ё надоред, ҳамаро бор карда ба анамон ФМС оварда як то тафтиш карда ҷавоб медиҳанд. онҳое ки ягон қонунвайронкунӣ агар роҳ додагӣ бошанд, онҳоро ҳатман ҷарима карда запрет въезд карда истоданд, яъне хориҷ карда истоданд. ва чӣ тавре ки мо хондем ва дидем, онҳое ки дуюмбора амин қонунҳоро вайрон карда истоданд, яъне ки як бор онҳоро ҷарима карданду аз онҳо хостанд ки хоки Русияро тарк кунанд, онҳо тарк накарда буданд ва агар дубора ба даст меяфтанд, чӣ тавре ки ман хондам, дар ин ҷо навишта шудааст, ки онҳоро дар спецприёмникҳо ҷой мекунанд то баромадани фармони хориҷашон аз хоки Русия. хоб дӯстони азиз, дар ин масъала мо як навор дорем ки дар вилояти Волгоград муҳоҷиронро чӣ тавр аз бозору аз гармхонаҳо кашида ба ФМС мебиёранд. ҳоло мо ин наворро бо шумо нишон медиҳем ва ҳар ҷо ин наворро яъне ман стоп карда каме дар бораи навор ба шумо маълумот медиҳам. дӯстони азиз, пеш аз наворро тамошо кардан фаромӯш насозам ба шумо бигӯям ки пештар мо эълон карда будем ки дарсҳои забони англисиро мо сар кардем, яъне ки дар офис. бинобар сабабе ки бисёри бачаҳо аз шаҳрҳои дур ҳастанд, бисёри бачаҳо дар Москва ҳастанд ва дар худи Москва будагиҳо ҳам баъзеҳояшон ҳуҷҷат надоранд ва ё инҳое ҳастанд ки ҳуҷҷат доранду аз ҳамин тафтишҳои дуру дарози метроҳо, дар пулисҳо ки дар метро зиёд тафтиш мекунанд, намехоҳанд ҳамин дар назари онҳо бисёр тобанд. аз мо хоҳиш карданд ки мо бо онҳо тариқи онлайн дарсҳоро гузарем ва мо ҳам фикр кардем ки ҳамин шабу рӯз дар тамоми дунё яке аз дарсҳое ки бисёр машҳур аст, ин дарсҳои тариқи онлайн аст ва мо ҳам дарсҳои худро тариқи онлайн пешкаши шумо мекунем. агар касе хоҳиши омӯхтани забони англисӣ тариқи онлайн дошта бошад, марҳамат ба ҳамин рақамҳои мо занг занед. дӯстони азиз, биёед акнун наворро тамошо мекунем ва кам-кам дар борааш маълумот медиҳем. На одной из овощных баз Волгограда все спокойно. До тех пор, пока рабочий день не прерывают сотрудники иммиграционной службы. Их цель – проверить законность пребывания на территории России иностранных граждан. На рынке ничем не занимаюсь. Просто я зашел так, чисто случайно. Подработал. Задержанных 38 человек. Они уроженцы Республики Азербайджан. Продавцы овощей, грузчики и подсобные рабочие. Иностранцев всех без исключения отправляют на проверку документов. Но оставить свою работу или бизнес готовы не все. Чтобы установить законность пребывания мигрантов в регионе, каждого пробивают по специальной базе данных. Здесь задержанные как на ладони. Где родился, сколько раз пересекал границу, срок действия миграционной карты, а также административные и уголовные правонарушения. Незаконно находящиеся. бубинед дӯстони азиз, чӣ тавре ки дар инҷо гуфта мешавад, вақте ки шуморо ба идораи ФМС мебиёранд, инҷо мегӯяд ки всё как на ладони, яъне ки шумо мисли оне ки дар кафи даст бошед. шумо дар кадом давлат таваллуд шудед, шумо аз кадом шаҳру аз кадом давлат ҳастед, шумо чанд бор сарҳадро гузаштед ва дониста бошед ки ба наздики ман бо як нафар вохӯрдам ва он кас ба ман нишон дод ки
ҳар боре ки шумо сарҳадро мегузаред, шумо дар он ҷо расм гирифта мешавед. Ман як нафарро дидам ки қариб 10 бор сарҳад гузашта буд, 10 расмаш дар он ҷо аст. Аз солҳои 2000, 2004, 2008 ҳамаи расмҳояш қариб буд. як чизро мехостам барои шумо ман хотиррасон намоям ки шумо шиносномаҳоятонро барои гузаронидан аз сарҳад, яъне печат зада овардан равон накунед, дӯстони азиз. ҳарчанд ба шумо ваъдаҳои дурӯғ ҳам ки мекунанд, мегӯянд ки мегузарад, ин тавр мешавад, дигар хел мешавад, ягон чиз намешавад. вақте ки шумо сарҳадро мегузаред, дар сарҳад шиносномаи шуморо мебинанд ки масалан моҳи январ сарҳадро гузашт, вале расми шумо дар он ҷо дар база даних нест ва шуморо ҳатман запрет виезд мезананд. дӯстони азиз, ана ҳамин тоҷикӣ гӯем, ҳамин нағмае ки паспортҳои шуморо бурда печат зада мебиёранд, ин дурӯғ аст, дурӯғи намоён аст. Ин ба ин дурӯғ фирефта нашавед, дӯстони азиз. ва чӣ тавре ки дар ин ҷо мегӯяд, регистратсияи шумо агар фальшивӣ аст ё ин ки ҳақиқӣ аст, ҳар чизе ки шумо документ кардаед, ҳуҷҷат кардаед, ҳамаш дар ҳамин ҷо мебарояд ва аз сабаби он ки рейтҳо хело зиёд ҳастанд, ба ҳамин хотир ба шумо ман тавсия медиҳам ки яъне риск накунед, дӯстони азиз. биёед давомашро тамошо мекунем. На территорию Российской Федерации иностранными гражданами являются именно те иностранные граждане, которые пребывают в Российской Федерации свыше установленного законом срока. Это либо 90 суток, если брать безвизовый режим, также не имеющие оснований либо разрешения на работу, либо патента. Абдулфатох Юсупов в Россию из Таджикистана приехал 5 лет назад. В основном занимался строительством, пока работодатель платил исправно, патент на пребывание в стране ежемесячно продлевал. Но в один момент деньги выплачивать перестали. В Волгоград приехал на подработку. Паспорт потерял свой. А мне 2 дня срок дали, я не успел там, за 2 дня, как ты билет купишь, когда у тебя денег нету. Пришлось там зарабатывать денежки, хотели на дорожку и уехать. И все. В случае наличия всех документов... ба ҳар ҳол ман қазияи ин бародари тоҷикро дуруст дарк накардам, чунки ин журналист гуфт ки ӯ вақтҳои охир барои пардохт намудани патент, яъне маблағ наёфтааст бо сабаби он ки яъне ӯро корфармо пулашро надодааст. ман рости гап бисёр аз ҳамин масъала зиқ ҳастам ки бародарони тоҷик, узбек, қирғизро яъне ки ба қавли ҳам маъмул гӯем кидат мекунанд ва сохторҳои қудратӣ дар Русия ҳам ба ҳамин чиз аҳамият намедиҳанд. масалан ман кор карда истодам ва бояд аз ҳамин корхона маош гираму пули патентро диҳам. вақте ки ман кидат мешавам, ба қавли оддӣ гӯем, аз куҷо пулро месупорам? ва мақомоти Русия ҳам ҳаминро ба назар нагирифтааст. фарқ надорад кидат шудӣ, чӣ шудӣ, бояд налогро супорӣ, яъне патент, пули патентро бояд супорӣ. беҳтар мешуд ки баъзе одамҳое ки суханҳояшон мегузарад, сухани мо ҳарчанд дар ягон ҷо намегузарад, ҳамин масъалаҳоро пешбинӣ мекарданд ё ақаллан ҳамин Русия худаш ба назар мегирифт онҳоеро ки ақаллан ҳамин кидат шудаанд, ба қавле патент супорда натонистанд, ҳаминро ба назар мегирифтанд, ҳамин гуна нафарҳоро депорт намекарданд ё ин ки запрет виезд намегузоштанд, чунки инҳо барқасдона накарданд ку инҳо ҳам мехостанд пули патентро бидиҳанд, вале ба қавле кидат шуданд. вале ин бародари тоҷик ҳоло гуфт ки ман паспортамро гум кардам ва ба ман гуфтанд ки ба ту 2 рӯз муҳлат, яъне ки аз Русия бояд барои ман то 2 рӯз муҳлат пул надоштам ва яъне падработка омадам. инро намефаҳмам барои чӣ ба ин бародар чунин гуфтанд. вақте ки шумо шиносномаатонро гум мекунед, дӯстони азиз, бо диққат бошед ки бояд шумо чӣ кор кунед. шумо бояд ҳамон районе ки шиносномаатонро гум кардаед, ба ҳамон ҷо ба полис муроҷиат кунед ва дар он ҷо ба шумо махсус ҳуҷҷат метиҳанд ки шумо шиносномаатонро гум кардаед, ки бо русӣ гуфта мешавад справка об утерии паспорта. шумо ҳамин ҳуҷҷатро гирифта ба посолствои Тоҷикистон мебиёед ва дар ин ҷо ба шумо бемония бояд шиносномаи нав гирифта бидиҳанд ва дар яъне процесси шиносномагириятон ки ҳар боре ки шуморо дар ягон ҷо меқапанд, шумо ҳамон ҳуҷҷатро нишон медиҳед ва шояд аз ҳамон сафоратхонаи Тоҷикистон шуморо ҳам ягон ҳуҷҷат бидиҳанд. дурусташро намедонам ва аниқ мекунем ба наздикӣ ҳеҷ гап не. шояд аз ин ҷо ҳам ба шумо ягон ҳуҷҷат диҳанд ки ҳамин нафар дар айни шиносномаи нав гирифтан қарор дорад, дар асоси мана ин ҳуҷҷат ки шиносномаи ҳақиқиашро гум кардааст. дӯстони азиз, ба шумо ҳеҷ кас ҳуқуқ надорад ки 2 рӯз вақт диҳад ки шиносномаатро гум кардӣ, ба ту 2 рӯз вақт.
агар худи шумо хоҳед яъне пул надошта бошед ва хоҳед ки ба ватан баргардед, дар асоси мана ҳамин ҳуҷҷати аз пулис гирифта шуда ки ҳамун гум кардани шуморо тасдиқ мекунад, шуморо справка о возвращении на родину метиҳанд, яъне ки ҳуҷҷати баргашт ба ватан. Ва ин ҳуҷҷат ҳам 1 моҳ муҳлат дорад. Шумо бо ҳамин ҳуҷҷат метавонед ки 1 моҳ дар Русия бошед ва дар давоми 1 моҳ билет гирифтаву ба ватан баргардед. Ва ногуфта намонам ки мана ҳамин ҳуҷҷате ки баргашт ба ватан аст, ҳаминро ҳам ба шумо дар сафоратхонаи Тоҷикистон дар Русия медиҳанд. Хуб, биёед давомашро мебинем. Рейдовые мероприятия на территории Волгоградской области по выявлению незаконных мигрантов проводятся регулярно. Все чаще нарушители ловят на строительных объектах, в полях, тепличных хозяйствах, а также на продуктовых рынках. За прошлый год в Течерской области дӯстони азиз, чӣ хеле ки шумо мебинед, инҳо рейдҳоро фақат дар ҷойҳое мегузаронанд ки зиёд муҳоҷирон онҷо кор мекунанд, масалан гармхонаҳо, бозорҳои продуктовӣ ва мана ҳамон заводу, фабрикаву баъзе складҳои калоне аст. Дар ҳамон ҷойҳо зиёд рейдҳо мегузарад, чӣ хеле ки дар навор дида истодаем. дӯстони азиз, ҳамчунин ба наздикӣ дар Челябински област рейдҳои зиёд гузашт ки дар он ҷо қариб 170 нафар муҳоҷири моро қапида бурданд, тафтиш карданд, аз он ҷумла қариб 40 нафари онҳоро ба ватан депорт карданд, яъне ки запрет въезд заданд ва якчанд нафарашонро ки дубора ба ҳамин намуди ҷиноят, яъне ки ҳуқуқ вайронкунӣ роҳ додагӣ буданд, онҳоро спецприёмник бурданд. мақсади ҳамаи хабарҳо расонидан, яъне зиқ кардани шумо нест, яъне огоҳ кардани шумо аст. ҳамин шабакаи мо ки Голос Мигранта ном дорад, мақсади ин ҳамин аст ки шуморо мо ҳамеша огоҳ кунем, шумо ҳамеша хабардор бошед, маблағҳои зиёдатон сарфи расходи дубораву себора нашавад, он маблағҳое ки доред ба ватан равон кунед, то ин ки хонагиҳоятон онҳоро истифода бубаранд. дӯстони азиз, хулоса ки ҳуҷҷатҳои худро дуруст нигаҳ бидоред ва ҳамеша эҳтиёт кунед. Ва ногуфта намонам ки ба хотири каме болидагии хотири шумо дар шабакаи мо озмун рафта истодааст, озмуни шеъри беҳтарин дар васфи муҳоҷир, ва мо барои онҳое ки дар ин озмун иштирок мекунанд тӯҳфаҳои беҳтарин аз қабили ноутбук, планшет ва телефон гузоштаем ва ҳатман касе ки онҳоро бурд мекунад ба онҳо тӯҳфа карда мешаванд. чизи дигареро ба шумо хотиррасон намоям ки яъне ки шумо метавонед фақат интихоб кунед онҳоеро ки сазовори ҷои аввал ва дуюм, сеюм ҳастанд, яъне ки тавассути лайкҳоятон. ва ҳамчунин ҳамин видео агар ба шумо маъқул шудагӣ бошад, ҳатман лайкро зер намоед. обуна шудагӣ набошед, марҳамат ба шабакаи мо обуна шавед, чунки барномаҳову видеоҳои ҷолибе дар пеш мо дар нақша дорем ва ҳатман пешкаши шумо хоҳем кард. боқи худованд нигаҳбони ҳар яки шумо бошад, дӯстони азиз.